салом дӯстдорони футбол. Футболи ҷаҳон моро бо хабарҳои тару тозаи худ дам ба дам ҳайрон мекунонад, ки дар ин видео мо дар бораи он хабарҳо ҳарф мезанем. Имрӯз дар барнома Суарес метавонад ҳамчун агенти озод ба Ювентус гузарад. Месси мехоҳад ба Манчестер Сити равад. Боно чӣ бошад? Ду маротиба пешниҳоди Ситиро рад кард. Барои ҳимоятгари Реал тамоми дастаҳои Аврупо рақобат мебанданд. Голи Криштиану Роналдуро бошад дар Лигаи Чемпионҳо беҳтарин донистанд. Барои ҳамин тезтарак дар ин видео лайк монед ва дар канали мо обуна шавед. Мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи калон идома дорад. Имрӯз моро бозии Суперкубоки Англия интизор аст байни Арсенал ва Ливерпул. Ширкати 1xBet ба ғолибияти Ливерпул боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам, ки дар якум тайм ҳардуи дастоҳо гол мезанам бо коэффициенти 3,68. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Луис Суарес ин тобистон Барселонаро тарк мекунад. Тибқи маълумоти Джанлука Ди Мартио, Ювентус ҷиддиёна ба форварди уругваӣ назар дорад. Айни ҳол Суарес бояд шартномаи худро бо Барса қатъ кунад ва баъдан омода аст ки ҳамчун агенти озод ба Ювентус гузарад. ҳимоятгари Реал Мадрид Серхи Регилон, ки айни ҳол ҳамчун иҷора дар Севилля ҳунарнамоӣ дорад, метавонад карьераи худро аз Испания берун давом диҳад. Дар ин бора хабар медиҳад Марка. Тибқи маълумоти сомона ба бозингар Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем ҳавасманд аст ва ҳамчунин дастаҳои италиявии Интер ва Ювентус. Хабар аст ки Реал ният дорад аз бозингари худ 25 миллион евро кор кунад. Манчестер Сити ба Леонардо Бануччи ҳавасманд буда, аммо ҳимоятгар дуюм маротиба мешавад, ки пешниҳоди онҳоро рад мекунад. Махсусан дар ин бора сайти Джанлука Ди Мартио хабар медиҳад. Сити танҳо мехост ақидаи ҳимоятгарро фаҳмад, аммо диданд, ки бозингари италиявӣ хоҳиши гузаштан надорад. Онҳо бо Ювентус ба алоқа набаромаданд. Аммо роҳбарияти Сити аз ин чиз зиқ нашуданд, барои он ки трансфери асосии онҳо Лионел Месси мебошад ва барои Барселона пешниҳоди калон тайёр доранд, ки ин пешниҳод ферплей молиявиро вайрон намекунад. Хабар медиҳад Sport.ес. Шаҳриёт тайёранд барои бозингари аргентинӣ 100 миллион евро пешниҳод кунанд. Ҷамъи се бозингари дигар: Габриэл Жезус, Эрик Гарсия ва Бернардо Силва. ҳамлагари Ювентус Криштиану Роналдо имсол аз ҳама зиёд рекордҳоро зад. Дар ин бора хабар медиҳад Футболи Италия. Яке аз онҳоро футболбоз дар Лигаи Чемпионҳо гузошт. Нигоҳ накарда бо оне ки дастаи ӯ аз ин турнир парид. Барои он ки дар бозӣ бо Лион Роналдо рекордеро зад, ки 95 сол нигоҳ дошта мешуд. Дар ин бора хабар медиҳад Футболи Италия. Бозингари португалӣ тавонист дар як сезон 37 гол занад дар ҳайати Ювентус. Ин беҳтарин натиҷа дар таърихи дастаи туринӣ мебошад. Пешниҳои рекорд дар сезони 1933 ва 34 зада шуда буд ва ин рекорд ба Фиричи Барелла тааллуқ дошт, ки дар он сезон 36 гол зада буд дар ҳайати Ювентус. УЕФА бошад баъди овоздиҳии мухлисон 5 беҳтарин голи ин Лигаи Чемпионҳоро муайян кард. ҷои якумро голи Криштиану Роналдо ба дарвозаи Лион дар марҳилаи якашниҳоӣ ишғол намуд. Ҳамчунин дар топ 5 голи ползашинники Лейпциг Марсело Зебицер ба дарвозаи Зенит, голи ползашиники Ювентус Хуан Квадрадо ба дарвозаи Атлетико Мадрид ва ҳамчунин голи форварди Барселона Суарес ба дарвозаи Интер. Дар охир голи Гнабри ба дарвозаи Лион. Дӯстон, ин буд имрӯза видео. Агар шумо низ шуморед ки голи Роналдо беҳтарин буд, лайки худро дареғ надоред ва бале, ҳатман дар канал обуна шавед, агар то ҳол ин корро накарда бошед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.